салом дӯстон, инак бозии навбатии даври якчорниҳоӣ миёни мунтахабҳои Португалия ва Фаронса ба анҷом расид. Баъди як рақобати шадид ниҳоятан фаронсавиҳо комёб шуданд. Барои Роналду ин бозии охирин дар Евро гашт ва албатта аз натиҷаи бозӣ хело нороҳат буд. Ин ба баҳсе дар утуқи либосивазкунии Португалия оварда расонидааст. Имрӯз ин масъаларо чуқуртар менигарем ва бар яксаи бозингарони фаронсавӣ баъди ба полуфинал баромаданашон назар хоҳем кард. зери навор ба таври максималӣ лайк гузоштанро фаромӯш насозед ва ҳамзамон дар канал обуна шавед. Барои шумо дӯстони вақт, барои мо бошад мотиватсияи калон барои омодасозии наворҳои ҷолиб. имрӯз ду иштирокчии навбатии полуфинали Евро-2024 маълум мешавад. Англия муқобили Швейтсария ва Нидерланд муқобили Туркия. Кадом дастаҳо имрӯз ба ғалаба даст меёфта бошанд? Тамошои бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшавоканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисоб пуркунӣ бо промокоди TAJFUT пешниҳод мешавад. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. натиҷаи олӣ чизе ки мо интизораш будем. омодагии ҷиддӣ сабаби ба полуфинал рафтани мо шуд. Португалияро хуб медонам, чун бори аввал нест ки бо онҳо рақобат мекунем. дастаи рақиб ҳамларо аз ҳимоя дида бештар истифода мебарад. Нидерланд ва Белгия дастаҳои нисбатан оромтаранд, вале Португалия аз онҳо фарқ мекунад. аз сабки кории Роберто Мартинес огаҳӣ доштам. ҳунари мо болотар буд ва ба даври баъдӣ баромадем. Португалия дар рӯйхати беҳтаринҳои Аврупо ҷой дорад ва ғалаба муқобилашон аҳамияти хоса барои мо дорад. ҳадаф соҳиби ҷом шудан аст ва мо дар роҳи дуруст қарор дорем. дастаи мо рушди калон кард ва рақибон хело эҳтиёткорона бо мо бозӣ мекунанд. бисёриҳо ба мо боварӣ надоштанд ки то полуфинал меоем, аммо гуфтаниям ки биёед аз ин лаҳзаҳо лаззат барем ва ба бозии навбатӣ омодагӣ бинем. мо як қадам то финал қарор дорем ва албатта аз натиҷаи бозии амагӣ хушҳолем. қаҳрамонӣ дар Аврупо барои ҳама, алал хусус барои ман натиҷаи олӣ мешавад. ҳарчанд баъзан ба иштибоҳ даст мезанем, вале ҳама қувваро сарф намуда истодаем ки кӯмакрасон барои даста шавем. то охир талош хоҳем кард. бозии мо бе Мбаппе бояд мо омодаи ҳама ҳолат бошем. Мбаппе яке аз беҳтаринҳои ҷаҳон аст. будани ӯ дар ҳайати мо нақши калон дорад. дар футбол бояд ба ҳама равиш ва ҳолат омода бошӣ. мо низ бо ҳамин шиёр ба пеш ҳаракат карда истодаем. як тарафи қавии ҳайатамон маҳз ҳамин аст. таҷрибаи калон дар мусобиқаҳои гузашта ба мо кӯмаки худро расонида истодааст. мо аллакай медонистем ки бозӣ чӣ рангро мегирад. натиҷаи турнири гузашта дарси хуб барои мо шуд. аз ҳама муҳим то охир мубориза бояд бурд. бояд таъсиррасон бошем ва ба дастаамон дар ҳолатҳои мушкил кӯмаки худро расонем. албатта бозӣ бо Португалия мушкил бароямон буд, вале мо ҳадаф дорем то ба финал бароем ва ҳама корро карда истодаем. то куҷо комёб мешавем бароям маълум нест, вале мо таслим нахоҳем шуд. ба амбитсияҳои даста дида барои ғалаба бозӣ кардем. акнун бошад ба бозии баъдӣ ҳама диққатро равона мекунем. дар чемпионати Аврупо конкуренсия шадид шуд. ин ҷо ҳама дастаҳои қавӣ мондаанд ва иштибоҳ набояд кард. ҳоло корамон хуб аст ва мехоҳем билети финалро ба даст орем ва таслим шуданӣ нестем. акнун дар бораи моҷарои утуқи либосивазкунии мунтахаби Португалия мегӯям. Криштиану Роналду аз мағлубият хело рӯафтода гашта ва эҳсосоти худро муқобили ҳамдастаҳояш идора карда натавонист. чӣ хеле ки Фабрицио Романо хабар медиҳад, Роналду аз бозии хатти дифоъ норозӣ буд. ҳарчанд Бруно Фернандеш ба ҳимояи дигарон хест, вале ӯ низ критикаро аз ҷониби Криштиану қабул намуд. ин нофаҳмоӣ қариб ба баҳс омода расид. сару садои утуқи либосивазкуниро дигар рӯзноманигорон низ тасдиқ мекунанд. ҳатто ҳамдастаҳояш тела додани Роналду ба навор гирифта шудааст ва ин чиз дар сомонаҳо паҳн мешавад. аслан гирем Роналду футболбози касбӣ аст ва бояд эҳсосоташро идора кунад. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? ба ҳамин навори мо ба анҷом мерасад. ба ақидаи шумо Фаронса қаҳрамони Аврупо шуда метавонад ё шумо фаворити худро доред? ҳатман фикратонро оиди ин саволҳо дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то бозди дӯстон.